инак салому алейкум дӯстони азиз, подписчикони бениҳоят муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ. хуб дӯстон, имрӯз 3 декабри соли 2025 навори хонаҳо ва квартираҳо танҳо аз душанбе кардем. аз кадом нуқтае ки бардоро бошад набошад тамошо карда истода бошен. агар хоҳишманд ҳастам меҳмон ҳам бошен, лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. барои чунин рекламаи зебо метавонед ки дар рақамҳои рӯйнавор буда дар WhatsApp, имо, Telegram муроҷиат кунед бардоро. бовар ка агар мордамай ханакира я намуд ханаки хурдесам ки освечава қисса кӯтоҳ широинар мақсад оли кам шӯхиам дар корай. тамошо кунед навори имзара. фақат лайк ва обуна шудан хоҳишманд ҳастам, фаромӯш накунед шербачо. тамошо кунед навора. эълони аввал мегзарем. эълони якум квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст, дар Корвон аст, дар назди 9 дарвоза. дӯстон бинед, дар назди 9 дарвоза. 2 ҳуҷра дорад, 48 метри квадратӣ дорад дар ошонаи 4. айни ҳол ҳамин квартира бародарҷоно қарор дорад. декомнатага пашти 50 метри квадратай дар 4 этаж. ҳози домам бардоро ишон метан. бибинед, ду рақам гузоштагем +992 074 055 511 ё ин ки +7 953 468 6200. марҳамат дӯстон, занг бизанед. хонаи заминӣ боша ё ки замина боша мегам, мақсад алиш мекунем. фақат аз шаҳр Душанбе аями территорияи Корвон боша. ҳуҷҷатҳо ҳама омода ҳастанд. об ва барқ ҳаст дӯстон. агар харидори ҳақиқӣ бошад, боз аз номи канали мо занг занед, муроҷиат кунед, муомила мекунад. акаун бо шумо муомила мекунад. дуюм эълон мегзарем дӯстон. боз як квартираи фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад. инам Фирдавсӣ дар бардор азиз. анаи бошад 2 ҳуҷрага 42 метри квадратӣ, ӯ пешинаш 48 метри квадратӣ буд. нархи ин 375 000 сомонӣ, 5000 сомон фарқ карда истода бардоро. рақамҳои 988 36 22 82 метавонед ки дӯстон айни ҳол занг бизанен. хонара ҳолатша дида истодаи хитон ремонша дар ана ҳамин дом аст, дар ошинаи 4 аст. ин ҳам дар ошинаи 4 қарор дорад дӯстон. ҳолати хуб, ремонти нав. ҳамон ҳоҷатхонаш бошад, яга отопление истенда ки ҷада. техпаспорт дорад. хулоси гап бародар азиз, наздик ба бозор дар поёни Корвон рахи бародар, дар поёни Корвон. дига чиш монд гуноҳ гуфта. сеюм эълон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Корвон аст, дар гравзавод. аниқтараш дӯстони азиз, дар ошонаи якум айни ҳол ҳамин 2 ҳуҷрага 42 метри квадратӣ бо чунин ремонти нави замонавӣ дар ошонаи якум қарор дорад. 2 ҳуҷра дар назди Корвон, дар гравзавод. ҳолат бошад бо ремонт. ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо дӯстон. бениҳоят хидматам маъқулаем, хеле ҷудо боша. агар якҷоя боша, рости гап бисёре аз мо аз маҷбурӣ, яъне ки аз набудани квадрат ҳамон ҳоҷатхонаша як мекунем. хуб, техпаспорт дорад дӯстон. ин хона новостройка аст, яъне ҳуҷраҳо ҷудо аст. 2 ҳуҷра 42 метри квадратӣ, 399 000 сомонӣ. бениҳоят қимат. 4 эълон мегзарем. хонаи коробкагӣ гуфтен, квадраташ калонтар боша, ка 65 қариби 70 метри квадратӣ бошад. ина марҳамат дӯстон. дар ноҳияи Рӯдакӣ дар ҳамин шаҳри Душанбе иборат аз 2 ҳуҷра ва 64 метри квадратӣ дар ошонаи 6 қарор дорад. ҳолат состоянии ремонт бала шумо бардоро айни ҳол маълум аст. дида истодаем ба чашми сар чӣ хеле шумо даромада зиндагӣ карда наметавонед. айни ҳол хона дар маркази Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, наздик ба чӣ, ба масҷид. об ва свет иҷода ҳастай, канализатсия шаҳриям дорад. иҷозати ремонт баъд аз 1 моҳ. ба фикрам ки баъд аз ҳамин соли нав дар соли 2026 бисёре аз шумо бардоро азоб машаққати 2025 мегзарена. дар соли 2026 насиб бошад соҳиби хона мешин шумо. 349 000 сомонӣ рақамҳо бошад. гузоштагӣ ба дӯстон марҳамат.
занг занен. панҷум эълон мегзарем дӯстон. Боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино аст. имрӯза хонаҳо ва квартираҳо аз душанбе ҳамаш ки камен бениҳоят зиёд шид. гуфти ами шумо бардоро, гуфти подписчико бошад. 2 ҳуҷра 38 метри квадратӣ дар ошинаи дуюм бо нархи 400 000 сомонӣ. бо нархи 400 000 сомонӣ. дар ошинаи дуюм бардор азиз, рақамҳои 918 62 0960 марҳамат занг занед. ҳолат бо ремонти нав, ҳамом ҳоҷатхонааш бошад ҷудо, техпаспорт дорад, навастройка, ям дӯстон 2 ҳуҷрагӣ дар ошинаи дуюм қарор дорад. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ака иҷа чизу чорааш чи аст бардор? ҳам як тавақ коса, як галема, як бошагар, ягон телевизор, як кондитсионер, тамом. ин чизора ай хонато намеёрем. шашум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе назди вайни Гарадок, дар назди Гарадок, айниқтараш 1 ҳуҷра 27 метри квадратӣ дар ошинаи якум нарх бошад бениҳоят заҳролуд 370 000 сомонӣ бардоро, як капкубӣ. хуб, ака намедонам рости гап боз арзон мекуна ё ин ки не. бениҳоят боарка, агар қимат подписчикои муҳтарам фикри ақидатона бинависонен, худи ҳозир ақаллан як дилака бошад дар комментария бигзорем дӯстон. аз шумо хоҳиш. рақамҳои 908 83 3505 марҳамат дӯстон, дар ватсап яка муроҷиат кунен. боз ҳамон ҳоҷатхонааш як ай бардоро, квадраш камтарай. хай кам шӯхиам дар кора дӯстон. ҳафтум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. аниқтараш коробкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар гардиши фабрика, дар назди коллеҷи тиббӣ. студентҳо агар иҷода бестан агар мешава, ина марҳамат квартира бестан студентҳои азиз. 2 ҳуҷра ага то 2 ҳуҷра метавонед ки бикуненеш. 53 квадрат дар ошинаи ҳаштам 225 000 сомонӣ неки. шӯхӣ ва квадраш калонтарай. ака баъд аз харидорӣ кадан, баъд аз нархе ки 225 000 неки боз муомила дора. ин ҳами домдай бардор азиз. ана метавонед ки бо таби дилтон чӣ хеле ремонт ба қадди зуррас ба ҳамун чени сумтон шербачаҳо гирифта метавонед ки ремонт кунед. рақамҳои 006 88 66 86 марҳамат занг занед шербачаҳо. подписчикои муҳтарам, лайк ва обуна шидана ҳатман фаромӯш накунед. хоҳишманд аз шумо. эълони ҳаштум. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе наздик ба бозори Сомонӣ. бозори Сомонӣ ки рафтагай? агар рафта бошед як даст бардорем бардоро дар комментария. 3 комнатага 65 квадрат ки меташмолад 330 000 сомонӣ. ҳавлияй бо 1 сотиқ замин дора. дами 1 сотиқ пони худ хонакайга якамон камтарак ҷош барои дароза. хаки дарахт намедонам аз куҷо магия. рақамҳои 907 98 22 62 дӯстон марҳамат занг бизанед. ана канализатсия надора хай хона пашти заминяи бардоро. отоплени маълум аст ки нестай. техпаспорт дора. мара 10% зарад мон. ана тип дом ҳавлия бардоро. наздик ба бозори Меҳргон аст неки. бозори Меҳргон дам қарибай. хулоси гап нуқтаи хуб назди роҳи калон, хонаи заминӣ дорои 3 ҳуҷра 65 квадрат. зуд дӯстон занг бизанед. нӯҳум эълон мегзарем. хуб, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳаёти нав, дар жизни нав меган ку. 2 ҳуҷра масоҳати хона 48 квадрат. ин хона хонаи ҳавлигӣ аст, хонаи заминӣ аст. дар 48 квадратш бардор азиз хона кардагая ана 0,5 сотиқ дигар пашти ҳастай. 0,52 бигем хато намекунем, барои ки 48 метри квадратӣ. 1 сотиқаш 100 метри квадрат. хуб, 360 000 сомонӣ дӯстон. рақамҳои 988 81 68 84 марҳамат занг бизанед. ҳолат ба ремонт, чотка мошини ремонт кардагай метавонед ки будроин зиндаги кунед. 2 комнатага
اعلان دهم میگذاریم подписчикон ва бардорони бениҳоят меҳрубон ва азизу гироми қадр. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Қаратагинский дар кӯчаи сеюм дрон хати бардороз сурат гирифта гирдин. мақсади ин ки ана хона дар тарафи деҳатарак қарор дорада, дар ҳам деҳаҳои Қаратагинский. аз шаб баромадан ба кӯҳ чунин манзара бардороз шумо соҳиб мешем ба дидан. хуб, чишмон бардоро техпаспорт дорад. техпаспорт марамад ҳаста бардоро боқӣ маълумот хоҳишманд ҳастам. метавонед ки рақамҳои 909 99 24 18 занг бизанед. ба охири барнома расидем дӯстон. ягон камбудӣ бошад азри зиёд аз шумо лайк ва обуна шидан фаромӯш накунед. саростима нашен. барои реклама кардани хонаи хат барои зудсавдо метавонед ки дӯстон бе ягон маъмуният муроҷиат кунед. ман аз ҳамин шодам ки шумо то ҳамин дам навори мара тамошо кардем, мара қадр кардем. ман аз ин миннатдор. то наврҳои оянда дӯстон, худоам ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.